Бародару нигоҳ кунед. Инами тангачае ки радиаторае ҳами чикукад. Радиатор пачкае инами шумо яке боша инами кнопкачае дар мобайниш мечиқӣ радиатор бо корда метрояд. Ҳатман да яке ягон дефекша натонист юфте айби инамия бичиқин корда медура ранги пускайда. Ина термиксти фалон нишон додам яке бора мешам дар бораш маълумот мешавад. Фақат тамошо кунем алovat чизе меша нависед комментария.